Расман муҳориба дар вазни 57 килограмм байни варзигари тоҷик Анис Ёқубов бо рекорди 4-1 ва варзигари рус Егор Харашилов бо рекорди 2-2 рӯзи 18 август дар Самара дар турнири Open FC 22. Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем. лайкро зер карда 3-4 калима комментария нависен. мо боша наворро оғоз мекунем. дӯстон, агар ба шумо дороҳои гиёҳӣ бо сифати баланд ва нархи дастрас дар кор боша, пас мо ба шумо беҳтарин ширкат шифофарморо тавсия медиҳем. дороҳо барои шахсони хунукзадагӣ, барои қавӣ кардани мардонагӣ, барои хароб ва фарбеҳшавӣ, риши мӯи сарбарорӣ, равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо ва боз бисёр дигар дороҳои гиёҳии босифат. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада дороҳои даркории худро дастрас кунен ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занен. ҳамин гуна дӯстон, шумо ҳам дороҳои даркории худро ба даст меорен ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунен. ситораи нави UFC ҷангвари вазни сабук Пэдди Пимблет гуфт ки барои чӣ Махачев дар муҳориба зидди Чарлз Оливера шикаст мехӯрад. ин муҳорибаи калон мешава, аммо ба назари ман Чарлз барои Ислам рақиби хеле хатарнок аст. фикр мекунам ки Чарлз то сеюм раунд Махачевро фавран шикаст медиҳад. Оливера бо ҷангварони хеле сахт ҷангидааст. ӯ рақибони хеле хатарнокро шикаст додааст ва ба назари ман Ислам бо малакаҳои Оливера ягон кор карда наметавонад, гуфтааст Пимблет. аммо дӯстон, чемпиони вазни ним сабуки UFC Александр Волкановский бо ин суханҳои Пимблет розӣ нест ва ӯ баръакс ба ғалабаи Ислам Махачев боварӣ дорад. биён суханҳои ӯро гӯш мекунем. ман Ислам ва Ҳабибро аз рӯи гӯштин ва греплингашон эҳтиром мекунам. барои ҳамин ман ҳис карда истодам ки Махачев вазифаи худро дар муҳориба зидди Оливера хуб иҷро мекунад. одамо фикр мекунанд ки вақте ки гап оиди зарбазанӣ мерава, пас онҳо доимо эҳтиётона кор мекунанд. Ислам ва Ҳабиб беақл нестанд. онҳо ба рискҳои номуайян намераванд. онҳо ҳамон кореро мекунанд ки ба онҳо ғалаба меорад. онҳо кореро мекунанд ки аз ҳама хубтар карда метавонанд. барои онҳо фарқ надорад ки одамо дар ин бора чӣ мегӯянд. ман Ҳабиб ва Исламро сахт эҳтиром мекунам, чунки вақте ки онҳо туро меқапанд, пас донистамон ки корҳои ту бад мешавад, гуфтааст Волкановский. хотиррасон мекунам ки муҳорибаи Ислам Махачев ва Чарлз Оливера рӯзи 22 октябр дар Абу-Даби дар турнири UFC 280 баргузор мегардад ва муҳорибаи унвонӣ шуда муҳорибаи асосии турнир хоҳад шуд. довталаб барои камарбанди вазни нимёна UFC Леон Эдвардс боварӣ дорад ки ҳозир вақти беҳтарин барои реванш бо чемпион Камару Усман аст. тамоми ин муддат ман танҳо тамрин кардам. масалан, муҳориба бо Чимаев ман 3 лагери тамринӣ гузарондам. ман доимо хубтар мешудам, чунки кори бисёр мекардам. ҳозир вақти беҳтарин аст барои муҳориба бо Усман. ман фикр мекунам ки ҳамаи ин солҳо баъди якум муҳорибаи мо бефоида набуданд. ин чиз ба ман вақт дод ки малакаҳои худро боз ҳам хубтар кунам. Усман фаъолона баромад мекард, аммо ӯ дар ин муддат чанд ҷангҳои вазнин гузаронд ва ман фикр мекунам ки ин чиз бадани ӯро хаста кардагӣ аст. аз ҳамин сабаб ман фикр мекунам ки ҳозир вақти беҳтарин барои реванш аст, гуфтааст Эдвардс. хотиррасон мекунам ки дар якум муҳорибаи Камару Усман ва Леон Эдвардс Усман ғолиб шуда буд. акнун онҳо аллакай рӯзи 21 август дар турнири UFC 278 реванш мегзаронанд. дӯстон, ба фикри шумо Леон Эдвардс Камару Усманро шикаст дода чемпиони нав шуда метавонад ё ин ки Усман боз камарбанди худро ҳимоя мекунад? фикротонро нависен, ҳатман дар канали мо обуна шавен то боздид хонободу сарбаланд бошен.